салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Маҳ. Дӯстони азиз, имрӯз барои шумо фаберлика пешкаш мекунам, мефаҳмонам ки чӣ хел кор карда метонен. шумо метонед занҳои хонашин ҳам кор кунен, ҳам ба худтона заказ кунен. чизе ки ҳамин парфюмерия ки мехарен сифатош нағз як фаберлика метонен ки бихарен, бо ҳам заказ кунен. худтон ки регистратсия мекунем бо фоизи бо арзонтар, бо заказ мекунем, бо падаркатон мебиёя. агар ки айудаш буромаден то лидер мешавен, директор мешавен, ойлик мегирен, беҳад кори хубай барое ки дар хона нишаста ҳамаи ҳар як кор қинӣ дора, мушкилӣ дора, меҳнат мекунӣ. дӯстони азиз, ҳамин каналам ки мо меҳнат накунем пеш бурда наметонем. шумо ҳам ҳамин хел шишта ягон ҷо нарафта ҳамин хел чизако ҳам заказ мекунем ба худтона, ҳам я ёру рафиқи шинос ҳамсоя ягон каса мегӯен заказ мекунем, ина посуда дора, тамоми чиз дора. духиёш беҳад бош стои ки хушрӯвай ҳар яке мо мерем ай магазин харидорӣ мекунем, расходи калон метонем ай ҳамин фаберлик худмонда заказ кунем, шиносо монда ҳам кор мекунем, ҳам ба стажои баланд меравем. беҳад кори хубай духтаро. ман номероша дар комментария закрепит мекунам барое ки иё канал надоранд, иё ҳам ай группаи саида маладаи мама таҷичкаҳанд, ина ба қуллаҳои баланд расидагиянд, уже иё беҳад стажшон баланд шудагиай. шумо ҳам метонен анамихе кор кунен, як зани хонашинай ҳамин одамам. анамихе номероша дар комментария закрепит мекунам, бо ҳамкорӣ қати саида доранд, анамихел ба қуллаҳои баланд расидагиянд. шумо ҳам метавонед дӯстони азиз ҳамин хел нависен, бо мефаҳмонандтон ҳама нозикиёша қатишон кор мекунен. раҳмати калон дӯстони азиз, бо мо бошед. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани торти цифра, торти медови сердца мегӯем. мо ҳамин ҳозир тарзи тайёр намудани медови сердцаша нишон медиҳам. ҳамин тестаи цифра ҳамаш ягай. мода ҳозир цифра ки нест, медови сердца. ан ҳамҷа дар кора як қошуқ пур ба пур асал, маргарин 50 грамм дар корай. шумо метонед маргарин 200 грамма 4 тақсим кунен, барои граммша фаҳмидан 50 та мегирен. иҷода мода як қошуқча сода, шакар ним пиёла дар корай, орд 200 грамм, як стакан пур нестай. бо ба чашм нигоҳ кунед, хай ордча бисёри бад надозед, сахти бадам нашавад, тунукуниш қин меша. иҷода меренга тайёр кардам як рӯз пешакӣ. рецептш дар канал ҳастай, бо дар комментария меренга гуфта закрепит мекунам. касе тамошо кардагӣ нестай, дароен тамошо кунед. дӯстони азиз, сар мекунем дар болои ҳавл. як косачара монда обш меҷӯша, ҳамхе косаи пластмассида мемонем шакар, маргарин ва як қошуқ асали гирифтагимон. ҳамаша ҳамхел дар болои пар об мекунем. то об шуданша мековем. об ки шуд, анам хел бад мегирем. давомша тамошо кунед чира ман ҳамроҳ мекунам. ин ҳамихе содара якм ҳамроҳ мекунам, гармо гарм. сода ҳамроҳ шуд, ҳамихе камтари дига мековем. баъд тухма аралаш мекунем. як дона тухм дар корай барои ҳамиқа тестамон. баъд тухма ки ҳамихе ҳамроҳ кардем, камтар мековем. баъд ордам хе ҳамроҳ кардан мегирем. бинед 200 грамм ва беғарзи ҳамин 200 грамм дига умуман орд надохтам. чен када ҳамин бу 200 грамм як пиёла орд мешавад. хай бо агар пиёлото майда боша, камтар дар дастон бисёри бад бичаспа хамир, бо камтар орд ҳамроҳ кунед. намехе дӯстони азиз, дар холодильник 1 соати ровна мемонем, сахтак мешавад. иҷода ма трафарета бо дасти худам кашидам, буридам. як ваҷаб зиёдай, бинем 24 сантиметрай. ҳамхе қад мекунем 12 сантиметр чен мекунем буриданаш. ба поёнакош 5 сантиметри, ҷое ки болошай 7 сантиметр, ҷое ки ғавзтаракай уҷаш 7 сантиметр меша. ҳастай дар ҳамин сайтои Viblers, баъд дар Азон ҳамин сердечко тайёр, трафарет ҳастай, номаш трафарет сердечка менависе, меброя. кадоме ки метона заказ карда, заказ кунед. наметонистагиё бикашен, осонай, қин нестай. дарозиш 19 сантиметрай духтаро, барш 24 сантиметрай ҳамин трафарета.
анам ду гӯша ки болои сердечка паҳмтарай вай 7 сантиметра, поёнтаракош 5 сантиметр. Осона инамира ба як ҷадвали ҳами детский гудако чен када буридима. баъд анам хе хамирша вақте я холодильник мебурем хе сахтаки хушрӯ шудагиай, баъд маргариниш сахт мешада да холодильник, тунукини осон меша. ба хоҳем ба равған тунукнен, хоҳем ба ор, ду вариант дорам. Ман ба равған кардам. метонен ҳами трафарета як бор бубурен, бо 3-4 таи дига запас бурида монен. барои ин рӯғанӣ меша мепартоемша. инам хе дӯстони азиз, торт средни размери 24 хе майдаи бад нестай. ам хе дастурат майда то неки уқа майда нестай. инам хе ма камтар агар равғанша бисёртар кунен намечаспа. ма равғанша на он қадар гӯё бисёр кардам, камтар часпид, хай ба хайра гирифтанаш осонтарай. ордам кунем меша дӯстони азиз, озод мехеза ҳами трафаретмон. ма ба корча набуридам барои тефлонови бумагае ки ма многоразовия чанд бор истифода мебарам, корча занам мебураша. корчаи хай кӯнтарак боша мешава. агар хали вай надошта бошед, инам хали шпателои мебуриданак надошта бошед, ба корчаи кӯнтар бубуред. хай дар коғаз боша, инам хали пергаменни коғазо боша ва ёда ҳеҷ гап надора, намебурашон. бубурам мепартоемша. ин многоразовияи ма эҳтиёт карда кардестам барое ки я 3-4 моҳ ақаллан бубара. беҳад чизи хубай ҳами ҳам кора осон мекунад, намечаспона. коғазо бисёрш мечаспанд, ин намечаспа, умуман намечаспад. тамоми чиза озод, ҳам эконом мешавад, дам ба дам коғаза истифода бурда партофтан намегирем. баъд дӯстони азиз дар ҳарорати 200 градус мепазем. тез да мепаза, 2 минут да мепаза. ҳами бисёри баъд намонем ки хали сирхтарак нашавада. ҳаракат мекунем ки хали сафедтарак биёя, видиш бо хушрӯтарай. ӯ хали ранги сухтагӣ мебиёя афташ. аммо види тортмон сухтагӣ мебиёя коржо. иҷода ма аз зиёдтиш анами хел чӣ тайёр кардестам. сердечка бе қолабак. қолабак сердечкаи майдача надорам. намихе ба хамириш тайёр кардестам. амхе болакошда ҳоли украшенӣ карданда дар кор мешавад. ина бинин анами цвет. анами цвети ки берангак меша, пухтагии аллакай. чӣ қадр мулоима ки хушрӯвай ба камтар истод сахт мешавад. сахти бад не. баъде ки крем кардем бо питатса мекунам. инами креми ки ӯ дафъ ма пирожниҳои красный бархат кардам дӯстони азиз, пур ба пур буд. нимша кардам, нимуш зиёдӣ карда буд, холодильникда мондам. озяй холодильник гирифтам ҳамон мондаги крема барои стойки хушрӯвай. сахтакай бинӣ бо як бор дига миксериш задам ки формаш боз сахт шава. ҳами белария то чанде задан гирен ҳамонқа сахт шудан мегирад. ҳамроҳ ки заварной дорад, беҳад крем мягкишидагиай. вақте да украшениям ки кунем ҳами болои тортуда гӯлаш мягкияй. агар хичатоқа кунен сахти бад мебиёяд. ман ҳамин ними крем мондагира бози ҳами торда мекунам. барое ки креми тайёр доштам, хостам анамира тайёр кунам. баъд як дӯсти азиз хоҳиш карда буданд ки мидови сахтак тайёр кунен. анами рецепт қатъи шумо метонен агар бисёр тайёр кунен, калонтар бихоҳен, ду рецепт мекунен. ҳамин як рецепти ма двойной меандозем. 100 грамм шакар мешава, 100 грамм маргарин мешава, 80 грамм иҷа шакарай, 100 грамм маргарин мешава, баъд 160 грамм ба шакар мешава, бо зиёд мешава. ҳамаи чизаш двойной порс мегирен. ма ҳозир анами средни размериш беҳад нормальняй. полностью болои ира украшенӣ мекунам. бо шумо то охири видеоро тамошо кунен, лайка фаромӯш накунен, лайкҳои бесплатнира, то ки ҳамихе пешравӣ мо аз дасти шумо дӯстони азиз, бо дастгирии шумо мо пеш меравем. 3 қабата анамихел боло ба боло кремша анамихел мекунем бе насадка. дӯстони азиз, фикр накунем ки насадка қатъӣ мешава. бе насадка ҳамхе нуки мишока мебурем,
осонагана хел мекунен, шумоам метонен ҳаматон. Ягон мушкилӣ надора. Креми Белария дар тамоми магазинҳои Россия ҳам фурӯхта мешавад. Дар тамоми давлат ҳам бошен, ҳар намудам хали сливкиҳо ҳастай. Ҳамхе харидорӣ кунен. хунук фақат ай холодильник бировардагӣ ях мезанен ба миксер. ҳарчи бисёр заден ҳамон қад сахт мешавад. дӯстони азиз, анамиҷа ма камтар украшение кардана сиёмкара наҷиқида будам. Дар штатив мондагӣ будам, фаромӯш кардам. бинен як кивира ма ида реза кардам, ҳамиқа ҷошта киви расид барое ки танҳои меренга дараста. меренгоҳо об мешаванд ва ё безеянд. дӯстони азиз, безе ҳаста рецепта бо дуюм бор такрор меша ки силкаша закрепид мекунам. дароен тамошо кунен тарзи тайёр намудани безе. анамхе болоша бо безе оро метием, беҳад хушрӯ мешавад. агар надошта бошем безе, рисковат кунен тайёр кунида накунен. шумо метонен анамхели мевара болошта реза карда, себу, мандарин, анамхел кивира украшение кунен, беҳад хушрӯ мешавад. ба мевара ма ҳамихе хостам ки ба меренга кунам. меренгам осонай, ҳамаша оддӣ карда дар каналам ҳами ҳастай фаҳмондагиам. тайёр кунен шуморам баҳри оилаи худтон. барои як зодрӯзо беҳад хушрӯ мешавад. хай украшение куниш ҳамихе болошта мечинем. камта фаромӯш шудай, фаромӯшхотир шудам. ҳами вақти наворда саросима наҷиқидамша сиёмкара. инам хе болои меренгада жемчукадагиам. ина дӯстони азиз се қабатай. ина дӯстони азиз омадем мо магазин. ина Зайнабҷона барои подписчикош бисёри баъд пурсидам. ина салом гуфтестай, дандонош ҳамаш рехтагие. ҳозиро дарс тайёр мекуна. бисёр хоҳиш мекардан нишонаш чи. ина салом бугак бо. Салом, подписчикам. холаҷонош ҳамаш дард мекардан. ина Зайнабҷона. ина ҳозиро хали бекор нест. ба хунукида миҷо намебурем дар хона. подготовительни худам дарсш метиям. кам-кам ёд гира ай бекорира. агар ҳичи нагӯ ба 24 соат интернета мешина. ба дугона бозӣ мекунад хонаи дугону ошқатӣ. аки дугонаш ҳамун рӯ парумонай хонаи мо мера, вай хонаи мо мебиям. хали беҳуда ҳар ҷо намегарда. ҳозир мо омадем амҷа KFC пеши гипермаркети пеши хонамуда наздика. амҷа омадем. инҷода очират истодем. беҳад очиратш бисёрай. вай амҷа ҳозир мегирему мерем. баъд заадно хостам ки баъд ҳамо бисе подписчик хоҳиш кардам блендерро сиёмка кунен. ябора битавои техника медиром, сиёмка мекунам барои шумо нарху навоша. ҳаки иҷода нархо ҳар хелае барои качество сифати нағзша барои шумо навор мекунам. ки кадомаш нағзай ҳамура мегум ки гирен. ман бош доштам. бош мада маҳқула. хай бо чанд намуд мешада бисёрай барои вибр карданаш. дӯстони азиз, ина ман сеюм этаж биромадестам. ҷои ҳами техникаҳо барои шумо ҳами качествои нағзое ки ҳозир знаменитиян ҳам рекомендоват мекунанд. ҳамия ман барои шумо нишон метиҳам. ина духтаро блендери нағзаш иҷода чанд намуда. ман ҳам номуша мегирам, ҳам пеш овардагим шумо бубинед. аввал миксера нишон метиҳам. пешимда буд Kenwood. анами фирма аҷоибот фирмаи нағзай. беҳад мощностои бақувват дора. фирмаш Kenwood знаменитияй. ма ай ҳами маҳқулаи ман насиб боша. ма доруму дига намудшай да душанбе. насиб боша ҳами Kenwood мехоҳам гирам. беҳад бақувватай. ба нархшам қиматай. нархаш $400-500 чанд намуд дора то $600 ҳастай. баъд Redmondам нағзай. барои ман Redmonда нағз мебинам. мултиваркаша дорам. Polarisам мада маҳқулай.
шумо нигоҳ кунед, шумо ини Polaris ҳам гирен нағзай барое ки ҳозир бо навинкош буромадай оборотҳои нав қати и блендро. Ина бинед чанд намудай. Ма пештар оварда нишон додум. Redmond, Polaris, Bosch ва яттай дига ҳози ҳастай. Moulinex-ай ваям нишон метем. Bosch анами намуд ма дорум. Анамиха сафедак, анамиха размер, чашкачаш. Баъд и чанд чиз дора. Ина бинед чизоша нишон додистай. Иҷада 3-4 чиз да комплекташ дора. Венчикошам бо якта стакан дора. Ҳамаи чӣ дора хай. Ҳамашам хе наборан ё. Иҷада вибр беҳад калонай дӯстони азиз. Анами фирма Moulinex. И фирмара ма беҳад нағз мебинам. И ваяй савместна Франсия қатияй. Бош савместна ба Германияй и ба Франсияй. Барои чӣ ки ма вай мясрубкаша дорум ай и беҳад маъқулай. Баъд да коробкашам хе навистагӣ буд савместна Франсия. Бошам беҳад нағзай. Хай ай аввал ами фирмаи Бош ба қувват буд. Ма чанд намуда шумода нишон додум ки анаму намудоша бигирен. 3-4 намуд фирмаи ба қувватай тонен ай ҳамо харидорӣ кунен. Дӯстони азиз баҳри шумо буд навор. Омадем кефсия гирифтем, хона омадем, гуфтем да хона қати кӯдако ба ҳазир бишинем ҳамиҷа бихӯрем. Барои ман корум бисёр буд, вақт кам буд. Инам ха дӯстони азиз, то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. То наворҳои оянда.